ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки шумо хуб ҳастед. бар шумо саломатӣ хоҳон ҳастам. имрӯз сешанбе 25 феврал, $100 баробар ба 1090 сомонӣ ва инчунин 100 евро баробар ба 1194 сомону 50 дирам. дӯстони азиз, дар видео ҳатман лайк монед. аз шумо чизе намеравад, бахилӣ накунед. мо бар шумо кӯшиш мекунем ки хушхабарҳои хуб диҳем. ва 1000 рубли русӣ бо курси имрӯза ба 123 сомону 60 дирам аст. дӯстони азиз, чӣ қадар ки бар шумо ваъда додам, курси рубл боло мешава ва инак рубл боло шуда истодааст. муборак бошад, ноумед намешавем. дӯстони азиз, айни замон тафтиш кардани шиносномаи хориҷӣ яъне ки загранпаспорт хеле душвор шудааст ва нархҳои гуногун. албатта ин ҳама бар шумо маълум аст. пас мо ин бародарро бар шумо пешниҳод мекунем ки бо нархи арзон яъне ки 700 рубл шиносномаи шуморо тафтиш карда медиҳад бо тариқи ФМС ва МВД ва судебни зардоженос, штраф дар МВД, патент дар база МВД ва дигару дигар ва ба саволҳои шумо ҷавоб медиҳад. шумо метавонед аз номи шабакаи мо салом гӯед ва бемалол ҳуҷҷатҳои худро тафтиш кунед. бар шумо барори кор хоҳон ҳастем.